ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, балечкои канали Саудо ТВ. Ирӯз 19 декабри соли 2024 1106 сомонаи бача азиз. Шумо дар канали Саудо ТВ ҳастед. пешакӣ барои реклама муроҷиат кунед. рақам мондагӣ хона, замин, мошин, квартира чизе боша роҳӣ кунед, навори бадна дар YouTube, TikTok, Instagram реклама када фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда ҳастаем. Трактор UMZ роҳӣ кадан, Dayvonex роҳӣ кадан. хонаи фурӯшӣ бо нархи 65000 сомон дар ноҳияи Балҷимон роҳӣ кадан. хона дар шаҳри Бухта роҳӣ кадан. квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ роҳӣ кадан. хонаи фурӯшӣ бо нархи 135000 сомон дар ноҳияи Восеъ роҳӣ кадан. хулас дигар хел хонаҳо аз Файзобод, аз Хӯросон ва дигар нуқтаҳои Туркистон хонаҳо роҳӣ кадан. Бари шумо фақат навора то охир тамошо кунед, наворда лайк бизанед, дар канал подписатсия кунед. ман навора сар мекунам, то охир бачаи азиз тамошо кунед навора. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. барои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортонро мегиранд, дар як ҳафта ба Туркистон мерасонанд. азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Туркистон сафар мекунанд. аз уми канали мо ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. чанд солҳо стажи кори доранд, ҳамроҳшон кор кунем бардор азиз. мақсад ба дили пир аз уми канали мо Саудо ТВ ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед бачаҳо азиз. ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинои канали Хонатж, мардуми YouTube, мардуми сарбаланди тоҷик. айни ҳол мо дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Итоқ қарор дорем. тарафи Телмо наздики Сешанбе бозори шаҳри Ваҳдатда қарор дорем. омадем баҳри шумо навор мекунем. навора бо диққат тамошо кунед. нархи хонара дӯстон дар охири видео эълон мекунем, баъдан аз нархаш бохабар мешен. шумо аввал навора то охир тамошо кунед. адресҳои хонаҳоро понни шумода мефаҳмонем, баъдан нарха эълон мекунем. хонаи фурӯшии имрӯзаи мо дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Итоқ, тарафи Телмо наздики Сешанбе бозори шаҳри Ваҳдат. хона аслан 2 этажа, 6 сотих, 6 дар хона, мақсад 3 хона дар якум этаж, 3 хона дар дуюм этаж. масоати умумӣ обши 5 сотих замина ташкил метавад. рақамоша дар рӯи экрани шумо мебонем. хулас метавонед занг бизанед. хоб дӯстон, нархи хонаи имрӯзаи мо 500,000 сомонӣ шаҳри Ваҳдат, деҳаи Итоқда қарор дорад. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастае ки доми 2 этажаҳай айни ҳол дар ноҳияи Восеъ қарор дорад. бари Султони Кабир пушти мактаби 10 қарор дорад. мардуми сарбаланди Восеъ навора бо диққат бишунед. нархи хона 135000 сомонияй. ин хеле нарх умуман нестай бача азиз. просто аз бонк қарз дорам, ба ҳамин хотир савдош мекунанд. бо арзон ҳам мешавад. 2 хона балкон, кухни дора, обсвет дора, ҷои зур барои зиндагӣ кардан, мактаб, боғча, масҷид, беморхона, аптека ҳама пеш шуда. харидорои серьёзни бошен, агар занг бизанед, ина марамат 135000 сомонда ҳамин хонара метавонед бихарем бача азиз. 2 хонага балкон, кухниям дора. ремонтҳои хона фасони замонавӣ бо арзонаш мекуна. занг бизанед, маслиҳат кунед. просто аз бонк қарз дорем мега, ба ҳамин хотир арзонаш кардем ки ҳамин кормона срочна буд кунем. мегзарем ба сеюмин эълони рӯзамон. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Хӯросон, ҷамоати Ғалаобод, деҳаи Меҳнатободда қарор дорад. 3 хона, масоати 18 сотих замин, нархи 250000 сомонӣ. ватсап шонда метавонед занг бизанед, маслиҳат кунед. 3 дар хона, 1 калидор, 2 хонаш 6 ба 3, 1 хонаш 5 ба 3, долонашам 5 ба 3. замини хона мақсад ки дутай 18 сотихи, 8 сотихи дига мега презенти доре меган. просто ҳами дута 18 сотихи замин дорад, боз якта 8 сотиха замини презенти ҳам доранд. сон азиз, масҷид, мағоза, мактаб, бунгои тиббӣ ҳастай. бунгои тиббӣ мега 1.5 километр масофа дора.
свет пастани ҳастай, обаш мақсад пастани нестай. маълумоти бештар бачаҳои азиз ватсапшон 63 66 занг занед. мегзарем ба чормин мошини фурӯшӣ. бачакҳои азиз, ана ин мошина срочно бояд савдо куна Daewoo Nexia аст ки дар шаҳри Душанбе соли баромад 95 сол, гази бензин, коробка механика, объёмаш 1.6 простой. нархи мошин 17000 сомонӣ. ватсапшонда метавонед занг бизанед. мақсади гап утилизатсия ҳуҷҷат надора. ами 17000 минус мекунанд. номери транзитай утилизатсия ҳуҷҷатро сумша минус мекунанд. мақсад чун кадам метиям бигам хато намекунем бача азиз. ҳамин хел қадаш обши чанд харимона плюс масият кунен ҳозирашда 17000 ватсапшон 1991 да аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг бизанед. мошинхар набошам, ҳамин мошина мехаришеринад. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ роҳӣ кардан ки дар ноҳияи Рӯдакӣ. дӯстон азиз, хонаҳотона ҳамхели ранги ако видеонавор карда чотка тоза видео кунен роҳӣ кунен, рекламаи фасонаш мекунем. хонаи фурӯшӣ мақсад квартира фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ. доми 5 этажа, хона дар 3 этаж, духонага 45 квадратный метр. нархи квартира 270000 сомон. дар ватсапшон 8400 занг занед. Ленинский район, пеши базаи радиостансия, доми новостройка, доми 5 этажа, хона дар 3 этаж, духонага 45 квадрат. 270000 ба сумии тоҷикӣ ба доллар 24500 ба рубл 2,250,000 рубл бо савдо ҳам мекуна. об свет пастани ҳуҷҷату 100%, мактаб садик, бохчаву магазин дигаро мақсад наздикида қарор дора. касе ки мехара фикр мекунем ки пушаймон намешавад. хона бо тамоми санъаташ просто бача азиз. мегирем зиндагиро сар мекунем. лайкҳоро бизанен, по-братски чӣ қадаре ки меҳнат мекунем фақат ба хотири шумоҳай. чанд қа метавонед лайк, поделитсия, подписатсия. хонаҳотонро навор карда роҳӣ кунен. дар ютуб, тикток, инстаграм ҳаракат мекунем ки дар кӯтоҳтарин муддат хонаҳотонро савдо карда битем бача азиз. мегзарем ба шашмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст ки назди ҳавлигӣ роҳӣ кардан дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Чуртак Дуда қарор дорад. нархи хонаи назди ҳавлигӣ 250000 сомонӣ, 6 сотих замин масоҳат, 4 дар хона кардагӣ фурӯхта мешавад бо нархи 250000 сом. ана ҳамин хонаҳо ина ремонтҳои фасон беҳтарин замонавӣ кардагӣ савдош мекунанд. 250 бо арзон мешавад. қарор дорад дар деҳаи Чуртаки 2 шаҳри Ваҳдат. мақсад нав стройкаш дегай ба духонага ай Ваҳдат ё ай Душанбе боша, агар мақсад алишам мекунанд меган. хоб духона ремонт кардагӣ, дуташ ремонт кардагӣ нестай. инами местада хонамон мега қарор дорад. мардами маҳалла ҳама зиндагӣ дорад. обши 4 хона масоҳати 6 сотих замина ташкил мета. дар ватсапшон 9892 ватсапи соҳибхонаи метавонен занг зада масиҳат кунед дӯстон. мегзарем ба ҳафтумин трактори фурӯшӣ. трактор UMZ аст ки дар ноҳияи Восед дар деҳаи Тугара қарор дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 50000 сомон. трактор бинед чӣ хел фасон хушрӯак кардагай. рақамҳои дастӣ, рақамҳои ватсапшонда метавонед занг бизанед. 4 баллон нав, коробкаш нав, мотор нав, рул гидравлик, ҳамроҳи худаш плукам дорад. хулас 50 таш меган, муомила ҳам мекунанша. занг бизанен, маслиҳат карда бигирен. мошин дорен, трактор дорен, хона дорен, замин, квартира чизе дорен. дар ватсапи мо Саудо ТВ дар аввали навор, дар охири навор мондагай роҳӣ кунен. ранги ҳами ако видеонавор карда роҳӣ кунен. мо ҳаракат мекунем ки дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда фурӯхта битем. дар ютуб, тикток, инстаграм, хулас дар тамоми сайтҳои интернетӣ рекламаи фасонаш карда фурӯшта мегзорем. фақат аз шумо лайк ва ҳамин нафарое ки мехаранд шуна
ҳамода рӯиш кунед. Нафарои трактор харда дӯсту бародаротонда мақсад метавонед рӯӣ кунед, номерои ҳами трактора мехаранд. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар шаҳри Бухтар, ноҳияи Кушониён, сентри шаҳрда қарор дорад, пушти ҳукумат. ҳамаи чӣ дар пешаш ҳастае. пеши ҳукуматда хулас магазин, мактаб, боғча, хуб аптека, беморхонаҳо, хулас любой ҷо пешашда ҳастае. любой чӣ мақсада 4 хона, 1 кухни, 7 сотих замин масоҳат, ремонтҳои хона, фасони замонавӣ, рақамҳои дастӣ, рақамҳои ватсап шуна метавонед ҳозир занг занед масъя кунед. хонара пардаш, қолин, диванош места. назди хона 2 садик, 2 мактаб дар наздикии хона хулас ҳастае. магазин 7 то ҳастае мега. бозорча, садик, балнеса, хулас ҳамаи чӣ дар пеши хонамон аст. нархи хона 430 000 сомон бо арзониш мекунанд. алиши ба квартира якхонага боша болои суммон бутан мега. мақсад ки гарени сум мода важняи дани момент мефурӯша 430, алиш мешава ба якхонага квартира болои суммон бутан. мисол якхонагатон агар 200, 180 000 ё 250 000 боша, агар болои асталниша ҳамин шахсията метен хулас проблемаша бояд ҳал кунад. лайкора бизанен, навора падилиста кунен, дар канал подписатсия кунен. чизе ки доред мода рӯӣ кунед. мо навори бадна реклама карда фурӯшта мегзорем. бачаҳо азиз, хонаҳотона навор карда, фасон карда, чотка хушук карда рӯӣ кунед. бари ҳамон нафарои хонахар навори бадина ютубу, тиктоки, инстаграм рекламаш мекунем, фурӯшта мегзорем. нашоти хона дар ватсапшон, дар рақамҳои дастишон метавонед ҳозир занг бизанед, чахчах карда бигирем. 430 000 сомонӣ нархи хона. дӯстони азиз, занг зада масъя кунед. мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Балҷувон, деҳаи Дулономайдонда қарор дорад. 3 хона, 21 сотих масоҳат, ана ҳамин мактаб мебинед дар наздикии хона қарор дорад. нархи хона 65 000 сомония. бачаҳо азиз, шумо дар 65 000 метавонед бихарен. ина мардуми деҳа, ина мактаби нав карда шуда метавонед бихарен. срочно просто акада сум дар кора. 3 комната, алохона, оғул анҷомхона дорад. мактаб, балниса дора, об свет дора. дар пешаш 7 гектар чарогоҳ ҳам дора. хулас барои мол кардан обши хулас беҳтарин ҷо, хароши места. хоб аз ноҳия мега ҳами деҳамон 7 километр дурае. мақсад масъя кунед худотон, чахчах карда бигиренша. 3 хона, 21 сотих масоҳати бениҳоят калонай. 65 000 сомонӣ мега. просто мегиренда зиндагира сар мекунед. бачаҳои азиз, номерои ма барои реклама кардан, мошин, замин, хона, квартира чизе боша дар ватсап рӯӣ кунед. реклама ка фурӯшта мегзорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира, аренда комната, ё нафаре ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар курай, дар комментариё менависен. фақат дар ватсап нависонед, навори баъдина эълонтон мекунем, ёфта метем иншоалло. лайкора монен, максимални подписатсия кунед. зиндаву сарбаланд бошед.